ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Худованд ҳар яке мо шуморо инсофу тавфиқ барои ҳирост ҳидоят намояд ва дидори Каъбаро, дидори хонаи муқаддаси худро ба ҳар яке мо шумо насиб гардонад. Амин. дӯстони азиз, баъзе наврҳое ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ мебинем ва шумо низ борҳо шоҳиди чунин наврҳо шудед, чунин воқеаҳо шудед. Аммо мутаассифона ин баъзе занҳое ҳастанд ки бо либоси эҳром навор карда дар сомонаҳои шахсии худ мегузоранд. албатта аз шумо эҳтиромона хоҳиш наворро то охир бо диққат тамошо кунед ва фикри худро оиди ана ҳамин мавзӯъ дар комментария ҳатман нависед ки барои мо хеле ва хеле муҳим аст. худованд аз шумо розӣ бошад. ва дӯстони азиз, нагуфта намонад, баъзе аз наворҳое ки дохили сомонаҳои иҷтимоӣ, хусусан дохили Инстаграм мешавем, ба чунин хел наворҳо дучор мегардем ва бисёриҳо фикр мекунанд ки инҳо ҳамон мардҳое ҳастанд ки монанди занҳо ҳастанд, яки мардуми дигар давлат. Не, инҷо хато мекунем. Хатои бузурги мо ҳамин аст ки инро ба монанди яъне ки мард меҳисобем. албатта инҳо занҳое ҳастанд ки дохили саҳифаҳои шахсии худ бисёр хеле зиёд обуначӣ, тамошобин, яъне ки подписчик доранд. ай ҳамин ҳисоб вақте ки бекор мондан ва худ барои намоиши худ ба чунин хел, яъне ки ба Арабистон, ба Мадина рафта эҳром мабал карда, навор карда дар сомонаҳои шахсии худшон гузоштанд. яъне ки дар асл ин зан нест, балки ин мард нест, балки зане ҳаст ки худро чунин хел навор карду дар сомонаҳои шахсии худ гузошт. ин бори аввал нест ки занҳо чунин кор мекунанд. аммо либоси эҳромро ба бар кардан барои занҳо низ дуруст нест дар шариати ислом. зеро либоси эҳромро танҳо мардҳо ҳаққи ба бар карданро доранд. аммо дигар илоҷе нест. инҳо аллакай чихеле ки гуфтем саҳифаҳои шахсии худро доранд ва ҳар чӣ хоҳанд дар Арабистон карда истодаанд. ба монанди на оне ки барои зиёрат, балки барои сайёҳат рафта истодаанд. албатта инҳо барои зиёрат намераванд, балки барои сайёҳате мераванд ки фақат барои ҳамон наворҳои худ, барои боз ҳам ҷолибтар гардонидани шабакаи худ чунин корҳо карда истодаанд. ва худашон танҳо зидди ҳамон инсонҳое ки эҳром ба бар мекунанд, танҳо як масхарае ҳаст аз ҷониби дигар давлатҳо. Салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.